ҳамада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Фикр мекунам ки дер боз дар бораи муаммоу фактҳои даҳшатноки таърихӣ гап назадаем ва мас ин видео аз чунин рубрика мешавад. Ва гап мезанем дар ин видео чӣ хеле ки аз номи видео фаҳмиден дар бораи фактҳои даҳшатноки алоқаи ҷинсӣ аз таърих ки шуморо хеле ҳам ҳайрон мекунад. Чӣ хеле ки меган аз хатогии як шахс ё ин ки аз таърих боомӯз бисёр чизҳое ҳастанд дар ин видео ки ино сабаб мешавад то ки бисёр одамо бидонанд ки чӣ гуна падарлаънатӣ дар таърих будааст ки имрӯз хушбахтона гум шуданд, не ки бо бисёриҳош ҳастай ва ино ҳам сабаб мешаванд ки мо дар ин видео ӯро осуждат мекунем то ки сабаб шавад ба дигар одамое ки ба чунин корҳои бетааб даст назананд. Ва пешакӣ огоҳӣ кӯдако ва шахсое ки ягон эҳсосотиянд тамошо накунен бародаро, просто тамошо накунен. Дигар барномаҳои канали мара бо дигар рубрикаҳоро бидуронид тамошо кунед. Огоҳӣ кардам бародаро, дар канали ман рубрикаҳо бисёр аст. Шарт нестае ки ира именно ҳамеро тамошо кунед. Категорияи чунин одамое ки тамошо кардан мумкин нест гуфтам. Ва агар ки шумо бихоҳед видеоеро тамошо кунед ки ҳамада мумкинае, ҳамада ҷолибае, марҳамат шумо метавонед ки ба канали Салом Тиҷӣ даромада тамошо кунед. Яъне ки бародар Telegram канал дора ки закритияй, чунин видеоҳо дора дар Telegram каналаш. шаҳрҳое ки дар минтақаҳои заминларза қарор доранд, дар натиҷаи як заминларзаи сахт ба вайронаҳо табдил шуда ва бо ҳуҷум кардани обхезӣ ё сунамии бузург таги об мемонанд. ва обуна шудан дар Telegram канали закрити бародаро хеле ҳам арзона, яъне ки 200 рубл дар як моҳ метии, бе ягон реклама, бе ягон чи видеоҳоеро тамошо мекунӣ ки роҳат мекунӣ. Ссилка барои дар Telegramаш обуна шудан дар якум комментария маҳкамае. Соли 2005 дар Олмон археолого як чизе дарёфт мекунанд ки ҳамара ба ҳайрат меора ва албатта ки шунидани ин факт шуморам. Яъне ки аз таги замин як сангеро меёванд ки рост истодагӣ буд 20 сантиметр ва шакли намудаш яъне ки нем хеле буд. Чӣ хеле ки олимон муайян карданд, ин санга истифода мекарданд 26-28 ҳазор сол пеш ва ин истифода мешуда ҳамчун чӣ карда хеле одобона карда фаҳмонам шумода барои алоқаи ҷинсии сунъӣ бигем. Яъне ки ин ҳамчун яроқи мардона истифода мешуда. Фаҳмидед на ба фикрам? Яъне тасаввур кунед бародаро ки чизҳое ки дар ин замон пайдо шудагианд ва одамо хиёл мекунанд ки замона ҳамин хел пешрафта шудагае ки ин қадар бетартибӣ шудестае ки одамо чизҳои сунъӣ сохта барои худшона салқин кардан ё ки дигар корош. Вақте ки таъриха нигоҳ мекунӣ, кофтушур мекунӣ, 26-28 ҳазор сол пеш ин чизо будааст. Замона одаморо вайрон намекунад ва ҳама вақт чунин одамое ки имрӯз ҳастанд, чӣ одамои фисқу фасод мекардагӣ, чӣ одамои ҳамҷинсу, чӣ одамои наромодаву ин намуд одамо имрӯз пайдо нашуданд, дар ин замон пайдо нашуданд ё ки дар махсус кишварҳо пайдо нашуданд. Ино аз аввал буданд. Ҳамаи ҳамин чизе ки дар замон мебинӣ, ин дар тамоми ҳама замон буд. Ва мас ин видео тасдиқи чунин фактҳоe. Ва бародаро фаромӯш намекунем пакаш то ҳиштон дар сартон ҳастай. Ширкати Парвоз Авиа ки ин ширкат ба шумо имконият метаҳад ки граница бигзарен, чӣ ба мошини майда, чӣ ба самолёт ва ҳамчунин билетҳои ҳавопаймо доранд ба тамоми ҷаҳон ба нархи хеле ҳам дастрас. Парвоз Авиа. Асри чорум пеш аз милод. Якуми хабарҳои таърихӣ ба замони мо меоянд аз давраҳои Вавилон ки шаҳрвандои он замона нисбат ба алоқаи ҷинсӣ хеле ҳам бешармона бигем ё ки бетамиз бигем мешавад. Хай тамошо мекунед далча ба худтон мефаҳмед. Мувофиқи маълумотҳои таърихшиноси грек Геродот, ҳар як зане ки дар давраҳои Вавилони қадимӣ зиндагӣ мекард, ӯ вазифадор буд ки брава ба храми богиняи Иштар ва иҷро куна нақшаи, намедонам чунин гапа гуфтан, танфурӯши муқаддаса. бале бародаро дар инҷа бисёр гапҳои чӣ истифода бурда мешавад, яъне ки шахсоеро худо меномиданд ки як корҳое мекарданд ё ин ки танфурӯшҳоеро як намуд чизҳои як намуд унвонҳое мемонданд ки хеле ҳам бемаънигияй. Хай пешакӣ огоҳитон кардам, мақсад чунин ном мегузоштан ин паҳатҳоеро ман намондам. Яъне дар инҷа муҳим набуд ки кадом мард вақти ин зана барои вақти худ чахиш кардан мехара. Ихе бигем боодобунатар мешавад, чем аз оне ки хех шумо мефаҳмед ки ман чиро гуфтаистам. Яъне ки ин зан вазифадор буд ки хоҳиши тамоми мардоеро ки хоҳиш доранд иҷро кунанд. Дар бораи таърихи египтанинҳо ҳам хеле чизҳои ҷолиб аст ва дар ин ҷо ҳам қафо мондагӣ нестанд аз вавилониҳо. На танҳо қафо мондагӣ нестанд, аз онҳо даҳшатноктар мекунанд.
мисол мегирем оилаҳои подшоҳӣ ҳаракат мекарданд ки ҳамеша хунҳошона тоза нигоҳ доранд. Тоза нигоҳ доранд гуфтаа ки хе гап на он қадар хубтаре. яъне ки дар дохили авлодошон намехостанд ки шахсҳои дигар ворид шава. аз ҳамин хотир хонадорӣ мекарданд бародару хоҳара. Ой, какая ж это все хуйня! Какой смысл? албатта ки шахсҳои имрӯза замона мо шумо ҳамагон медонем ки ин кор на дар қонуни динӣ на дар қонуни дунявӣ туғрӣ мегирад. лекин дар он вақт чӣ хеле ки шумо медонед дар бораи таърихи фароонҳо, фароонҳоро ҳамчун худо мегуфтанд ва корҳое ки ӯҳо мекарданд хай шахсере ки ҳамчун худо унвон буданд дигар. пеш аз дар бораи чунин хонадориҳои падарлаънатӣ байни хоҳару бародар гап задан бародаро фаромӯш намекунем ширкати шифофарморо ки шумо имконият доред рафта массаж, фитабочка ва ҳиҷомат бепул кунед ва ҳамчунин ба даст биёред дороҳои гиёҳӣ, простатит, лоғар шудан, фарбе шудан, бемориҳои занона ва мардона ва дигар. Шифофармо муроҷиат кунед. яъне бештар ҳолате ки дар таърих машҳура и хонадории байни Осирис ва Исидай. яъне ки ино акаву хоҳар буданд. вақте ки Осириса пора карда ба қатл мерасона бародари хунии худаш Сет, ҳамсари ӯ ки дар якҷоягӣ хоҳараш ба ҳисоб мерафт, ба хулоса меояд ки қисмҳои бадани муқаддаси ӯра ҷамъ куна. барои чӣ хотир муқаддас ки дар он вақт ёра худо мегуфтанд. не ки як ҷои асосиша намеёва ва ин ҷои асосиша бародаро ном мегузорем ҳоло яроқи мардонагӣ хай бигем то ки каме амбод боша бодобона шава. дар давоми видео ки гап задем яроқи мардона гуфтем аллакай шумо мефаҳмед. яъне ки яроқша намеёва ва мувофиқи таърих яроқи ӯра крокодило хурдиянд. ҳамчунин ҳисобида мешава мувофиқи таърих ки аз ҳамон вақт дарёи нила ҳамчун яроқи мардонаи ҳамин шахс меноманд ки аниқтараш мувофиқи унвонаш ки ма чунин калимаро дар чунин ҷумла мисол оварда наметавонам. шумо медонед ки ӯра кӣ меҳисобиданд. соҳилҳои ин дарёро боша ҳосилирез меноманд. намедонам дар кадом ҳолат чунин соҳилҳо ҳосилирез мешаванд дар вақте ки яроқи ӯра крокодил хӯрда. ва ҳамчунин дар ҳамин ҷа хотиррасон карда мешава аз якумин ман намедонам бародаро ма чунин калимаро чӣ хел тарҷума кунам ба забони хумон ки боодобона шавад. ман хиёл мекунам ки як картинка фаҳмидем. ва боз чунин маълумоте ҳастае ки баъди оне ки олоти ҷинсиша намеёва ҳамсараш я ин ки хоҳараш дар якҷоягӣ баъди ӯ аз лой аз клол месоза ҳамун яроқша ва мехоҳад ки ӯра зинда куна. намедонам баъд ака зинда шидай нашидай, албатта ки нашидай, барои ки пора кардагӣ буд. девонамон кардем. то асри панҷуми пеш аз милод дар Гресияи қадимӣ оддӣ ҳисобида мешид ки маъшуқҳои ҷавон дошта бошанд. заноне, мардо. бигирен қабулум кунен ЛГБТ. яъне чунин робита алоқаи хеле ҳам хуб ҳисобида мешид барои ҳар ду ҷониб. барои марди калоне ки маъшуқ дора ягон навраса, барои марди калон алоқаи ҷинсӣ, барои ин наврас боша муҳофизат. савол ӯро савол да намешава аллакай ягон таш зинда нестам. муҳофизат аз ки? ин наврас худаш ба муҳофизат эҳтиёҷ дора аз аз одаме ки как бу то ӯро муҳофизат мекунӣ. ягон хел ҳолате набуд ки ин одамо ҳамин корро бад ҳисоб кунанд. бале бад ҳисоб мекарданд агар ки дар чунин робита ду марди калон иштирок мекард. бале сангшапакшон карда аловшон намезаданд, просто аз пӯстшон пичир мешид ки паатора бин ду каса. яъне ки чунин маъшуқҳои мардои калон кӣ мешиданд? наврасони ғалом ва дигар наврасоне ки бо танфурӯшӣ машғул буданд. бо ё танфурӯш буданд. ба ғайр аз ин чизи ғайриоддиш дар империяи Рум бо як чизе буд ки сар тамешкана, яъне ки қабул кардани ҳамҷинсгаро. мардо худшон ҳамин корро мекарданд, лекин аз тарафи занҳо хуб қабул намекарданд. яъне ки меҳисобиданд ки алоқа байни зану зан буда наметонам. паътира як бор бин ки ҳамҷинсгарӣ байни мардоро нормали қабул мекардияну байни занора не. лекин болои ида нигоҳ накарда фоҳишахона кушод буд дар ҳамаи ҷо. ва аз ҳамада муҳимаш оне ки рафтан ба чунин фоҳишахонаҳо ягон чизи бад ҳисоб намешид. чӣ хеле ки имрӯз одамо ба ягон мағоза мераванд. асри 3 ва 4 махсус ҳамин хел чиз аста бо номи камара ки
роҳномаи алоқаи ҷинсӣ аст бигем мешавад, ки имрӯз барои дига одамо ҳамчун як учебник ҳам ҳисоб мешавад, лекин дар он вақт и ҳамчун як маълумоти муқаддас ҳисобида мешид. Ва хиди эратология, хай эратология эро уже аллакай хитон фаҳмиден, дар Ҳиндустон аллакай дар ҳамун вақт наука ҳисобида мешид. Ва мувофиқи достонҳои ҳиндуҳо худои Праҷапати, яъне ки худо гуфта бародаро и дар нохунак, яъне ки медонем ки дар Ҳиндустон сангам худо мегӯянд, говам худо мегӯянд, ҳамин хел. Яъне ки ҳамин ҳайкал Праҷапати чихеле ки шумо дар экран мебинен, се вазифаи одама муайян мекунад. Ва дар бораи ин се вазифаи одамизод дастурамали хеле ҳам калонае. Яъне ки дар аввал ин дастурамал аз 1000 саҳифаҳо иборат буд, ки баъдан оҳиста оҳиста кӯтоҳ кардан мегиранд шад. А баъдан бошад дар охир ким кадом ватсияян як саҳифааш мекунад, ким кадом брахман аз Ҳиндустони ғарбӣ. Яъне ки тамоми ин чизое ки аз 1000 саҳифаҳо иборат буд баъдан оварда як саҳифа кардан шад, мағзи гапиш чӣ буд? Яъне ки зан барои мард сохта шудагӣ ва ӯ да бояд ки вафодор бошад. Мард властелини зан ва ғуломи ишқи ӯ ҳаст ва ӯ боварӣ дорад ба худои Кришна ки мепазира ишқа. Сутра беохира чихеле ки беохира дониши худои Кришна. медонам бародаро ки шумо хеле ҳам шокӣ шудагиен, лекин ҳолатҳои шокӣ моро дар пеш интизора. Ба ҳамин хотир лайк, подписка, комментария фаромӯш накунед. Бо диққат бошен, гӯш кунед, лайку, подписатсия такмил. Чунки ҳар ҳафта 5000 рублиро байни 3 нафар тамошобине ки подписатсия кардага, комментария менависона, лайк мемона, тақсим мекунем. ҷанбаст мекунем рӯзи душанбе. Дар кадом ролик и кор рух мета, иш тасодуф мешавад ки дар телеграм канал мепартоем, хитон интихоб мекунен. Як ролика аз байни ҳамун комментариҳо интихоб карда 3 каса 5000 рубла байншон тақсим мекунем. Фаромӯш накунем. Мегзарем дигашта. дар асрҳои миёнаи Аврупо одамо талаботҳои ҷинсии худшона пинҳон мекарданд, агар ки ӯ ба мисли дигарон набошад. ба он нигоҳ накарда ки дар ӯ вақт ҳамҷинсгариро хуб қабул намекарданд, лекин медонистанд ки ӯ вуҷуд дорад. чихеле ки дар тамоми кураи замин ин кор вуҷуд дорад ва ҳама вақт буд. бигирен қабулум кунен ЛГБТ. мутаассифона дар Фаронса ҳам ҳаракат вуҷуд дошт бо номи афермент, ки ду мард якҷо зиндагӣ мекарданд ва вазифаҳои хонаву рӯзгору корубору рӯбучини дигаву дигараш байни ҳардуш тақсим буд. аввалан алоқаи байни ин ду мард бояд ки ҳамчун бародар ҳисобида мешид, лекин байнда чӣ гапе мешавад ки мелшпан ва якумин ҳолатҳои ҳамҷинсгарӣ дар ҳамун вақт маълум мешавад. бигирен қабулум кунен ЛГБТ. ҳамчунин дар асрҳои миёна вуҷуд дошт фактҳои ғайриоддии судӣ, ки занҳо шавҳарҳои худшонро гунаҳгор мекарданд дар импотентӣ, яъне ки яроқҳошон намепаронанд, ки дар асоси талаб мекарданд ки ӯро ҷидо кунанд. агар ки шавҳар намехост ҷидо шудан, бояд ки дар махсус комиссия баръакси ҳамин ҳолата тасдиқ мекард. яъне тасаввур кунед ки ин корро чӣ хел тасдиқ мекунӣ, яъне ки ҳамсараш ӯро гунаҳгор карда ки яроқаш намепарона ва ин бояд тасдиқ кунад ки доказат кунад ки мепарона. яъне ки ба хонаи ӯ равона карда мешид махсус аъзои комиссия, ки дар назди ӯ комиссияҳо мард яроқша зариҷат мекард ва нишон медод ки чӣ хел кор мекунад. ва бале бардоро бисёр вақтҳо мардо дар ҳолати ҳаяҷон қарор медоштанд ки яроқҳошона зариҷат карда намешид ва ин кори оддие дар пеши комиссияҳои судӣ омадагиянд, истодагиянд, ту бояд яроқ зариҷат кунӣ. як бор хотиррасон мекунем чихеле ки дар боло гуфтем бардоро барои каме боодоб шуданаш яроқ гуфта мо дар назар дорем ҳамун узувҳои мардонагира. яъне агар ки дар ҳузури аъзои комиссия мард дар ҳаяҷон омаду яроқша зариҷат карда натонист тируш хок хӯрд, дуюм шанс дода мешавад. яъне ки дар ин ҳолат бояд ки ӯ бо ҳамсараш ҳамхоба шавад ва дар натиҷаи ин ҳамхоба шудан агар ки ӯ розӣ бошанд, фаромӯш намекунем ки дар инҷа шоҳидо истодагиянд дар болои саршон ва агар ки дар натиҷаи ин ҳамхоба шудан ҳар ду тараф розӣ бошанд, дархост ба суд барои ҷудо кардани ин оила рад карда мешавад. яъне ки ӯ зиндагӣ мекунанд хушбахтона муддати дуру дароз то суди дигара. асри 17 то 20. ин давраҳо дар бораи алоқаи ҷинсӣ каме дигаргун буд. танҳо дар як Лондон шумораи танфурӯшҳо ба зиёда аз 50 000 мерасид. лекин дар болои ин нигоҳ накарда бо шахсҳое пайдо мешиданд ки мехостанд худшона ҷидо кунанд. яъне ки дар ҳолати ҷинсӣ дар ҳамон вақт ҷидо кардан мешавад. ва ин кор кори оддие дар пеши интизора. дар Фаронса ҳам хераkat вуҷуд дошт бо номи афермент, ки дар ҳузури аъзои комиссия мард дар ҳаяҷон омаду яроқша зариҷат мекард ва нишон медод ки
тоза нигоҳ доранд. масалан чихеле ки дар байни мо шумо ҳаст, дар байни мусалмонҳо ҳастае ки то хонадорӣ никоҳӣ нашавад, яъне ки зану шавҳар нашаванд, яроқора бояд ки дамише назананд. дар ин ҷо ҳам ҳамун вақтода чунин одамо ёфт мешуд. ҷон харви Келлог ин шахсе ҳастае ки ихтироъ кардагиай хлопиҳои кукурузира, лекин мо дар бораи хлопи гап намезанем ҳоло. яъне ки ин шахс ҳаракат мекард ки одаморо аз як вақт садои умед дар ин бора видео карда буд, ҳамин калимаро чӣ истифода карда буд, хидризокунӣ. Короче ин ҳаракат мекард ки одамо худшона ба дасти худшон вайшона вай накунанд. яъне ки ӯ ба одамон мефаҳмонд ки ин кор хеле ҳам гуноҳи азимтарин ба ҳисоб меравад ва тавсия медод ки кӯдакора бе наркоз дасташона ҳалол кунанд, то ки ӯҳо фаҳманд ки хита ба дасти худ расидан натиҷааш муҷозоти сахт дорад. А барои чӣ танҳо дар бораи мардо ки худшона вайшона вай накунанд, аз занҳо чӣ? занҳо ҳам кор дошт, яъне ки занҳоро мега ки дар болои ҳаму вайшон карбоновая кислота бимонанд, хоҳиши ӯро кам мекунанд. аз охири асри 18 то асри 20 дар Аврупо вуҷуд дошт паноҳгоҳҳои магдалинаҳо, яъне ки ин монастирҳо пешбинӣ шудагӣ буд барои тарбият додани занҳои бероҳа. ба он нигоҳ накарда ки ин монастир барои чунин занҳо пешбинӣ шудагӣ буд, лекин шахсое ки дар дохили ин монастир тарбият дода мешуданд духтарҳои ёш буданд ки бо танфурӯшӣ машғул набуданд. пас ӯҳо дар инҷа чӣ кор мекарданд? волидайншон ба ин монастир месупориданшон то ки тарбия биёбанду бераҳа нашаванд. ва синни соли ино тақрибан 12-13 сола буд. ва ҳамчунин чунин паноҳгоҳҳо буд дар Ирландияи католикӣ ки дар оҷа занҳоро ҳамчун ғулом нигоҳдорӣ мекарданд, на ин ки барои тарбия доданд. яъне барои чӣ хотир ҳамчун ғулом? агар ки ягон гуноҳ мекарданд, ӯро муҷозот мекарданд ва муҷозот карданшон чунин буд. ӯҳо бояд кор мекарданд барои гуноҳҳои худшона пӯшонидан ва дигар муҷозотҳое буд ки сарҳои ӯро метарошиданд ва аз пешои баршона карочи банд қатӣ мебастанд. исш кино ужасишид ку ба хотири он карда мешид ки хоҳишҳои ҷинсишон кам шавад ва бештар вақтҳо занҳоро дар байни ҳамагон таъқир карда шаъну шарафи ӯро пас мезаданд ва мезаданд, яъне ки болату кӯбшон мекарданд. аз ҳама даҳшатнокаш дар ин кор оне буд ки бисёр шахсое ки аз кӯдакишон дар ин монастирҳо қарор доштанд мешид ҳолатое ки қисми бештари ҳаётшона ва буд ҳатто ҳолатое ки то охири ҳаётшонам дар оҷа мегзаронданд, агар ки шахсе пайдо нашавад ки ӯро аз оҷа бигира. ҳабси бегуноҳ. дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон касалиҳое ки вирусҳошон тавассути алоқаи ҷинсӣ мегзара хеле ҳам зиёд мешавад ба хотири оне ки сарбозои ҷангӣ истифода мекарданд хеле ҳам зиёд аз танфурӯшҳо. ва барои пешгирӣ кардани ин кор Гитлер ба як доктор бо номи Олен Ханс фармон метиҳад ки занҳои резинӣ бисозанд ки ба мисли шарик дамшон мекунӣ. махсус худаш намуди зоҳирии ӯро мега ки бояд чӣ гуна бошанд. яъне минбаъд барои сарбозои олмон танфурӯшҳоро иваз мекунанд ба куклаҳои резинӣ ки мувофиқи гуфтаҳои худи Гитлер бояд ки размери ӯ чени қадди одами оддӣ мебуд, чашмошон кабуд, мӯйҳои саршон зард, намуди зоҳиришон хеле ҳам зебо, ширдонои калон ва қад 176 сантиметр. ман намедонам барои чӣ хотири Гитлер чунин параметрро додагиай, яке ягон одамда мӯҳ сия маъқул боша, ёки ягон тишта мӯҳ сирх, ёки ягон тишта 1 метра қаддаш маъқул боша, ёки ягон тишта вообще намедонам ягон хеле дигар хай параметрро маъқул боша. баъду солдатҳо чӣ кор кунанд? солҳои 1920 то солҳои 1990 СССР рафторҳо дар бораи алоқаи ҷинсӣ дар Советский Союз ҳар гуна буд. аввалан ҳукумати советӣ хеле ҳам либералӣ буд, яъне ки баъдан ба воя мерасанд дар ин ҳукумат шахсое ки дар бораи глушители яроқҳошон дарак надоштанд. мумкин е ки бисёриҳо ин факт надонанд, лекин дар солҳои 20 Союз яке аз озодтарин кишварҳо дар ҷаҳон ба ҳисоб мерафт нисбат ба алоқаи ҷинсӣ. маълумотҳо бисёр чоп карда мешуд дар бораи узувҳои ҷинсии занона ва дигар муҷозотҳое ки бо алоқаи ҷинсӣ алоқамандӣ доштанд қатъ мекунанд, яъне ки ҳамҷинсгарое чӣ намегуфтанд, лекин бетартибӣ муддати дароз давом намекунад. аллакай дар соли 1934 ҷорӣ мешавад қонун дар бораи манъи ҳамҷинсгарӣ ва ин қонун дар бораи манъи ҳамҷинсот то
муддатҳо вақти барҳам хӯрдани Советский Союз боқӣ мемонад. Гулуштелҳо барои яроқҳои мардона аз савдо гум мешаванд, ки ҳамаи сабаби он мешавад, ки шумораи таваллуд зиёд мешавад, ки на ҳар як ин шахсое ки ҳомила мешаванд ба хотири он ҳомила мешуданд, ки мехостанд таваллуд кунанд. Просто мехостанд ки нананае бигзаронанд, лекин ҳомила мешуданд барои он хотире ки гулуштел нест. Ва ин сабаб мешавад ки марг зиёд мешавад, яъне ки аборто. Дар нимаи солҳои 60 революсияи дуюм дар бораи алоқаи ҷинсӣ мебарояд. Яъне ки ҳамин қадар кушод гап мезаданд дар ин бора, ки ҳатто дар мактабҳо дар бораи алоқаи ҷинсӣ ва яроқу аслиҳаи мардона ва занона гап мезаданд. Кушод. Албатта дар ин вақт дар бораи пешгирии ҳомиладорӣ мегуфтанд ва мефаҳмонданд, лекин он роҳҳое ки вуҷуд дошт на барои ҳамагон дастрас буд ва ҳамчунин ин роҳҳоро ҳамчун роҳҳои бад муаррифӣ мекарданд барои занҳо ва ягона роҳе ки зан ҳомила нашавад и баъди ҳомила шуданаш буд, яъне ки аборт. Ва даҳшати дигар рух мета аллакай дар солҳои 90. Ҳамҷинсгарӣ байни марду ва зану зан дигар ҳамчун беморӣ ҳисобида намешид. Яъне ки то ин вақта ин кора ҳамчун беморӣ меҳисобиданд ва дар ин вақт аллакай дигар беморӣ намеҳисобанд. Дараҷаи даҳшати дигар сар шид. Дар ҳамин замон боша корҳои на камтар аз ин ҷолибтар рух медоданд дар Амрико. Яъне ки баъди пайдоиши антибиотикҳо одамо дигар аз бемориҳое ки тавассути алоқаи ҷинсӣ мегзаранд наметарсиданд. Солҳои 50-уми асри 20 алоқаи ҷинсӣ яке аз талаботҳои муҳими байни мардум мешавад ва баъди 10 сол якумин дору барои пешгирии ҳомиладорӣ пайдо мешавад, ки албатта ин кор бо сабаб мешавад ки талабот ба алоқаи ҷинсӣ ва истифодаи ӯ ва бетамизию дигар корҳо ки дар ҳамин соҳа ҳастанд мефаҳмед аллакай ки боз даҳшатноктар шидан мегирад, дар ҳоле ки одам бидонад ки ҳаст роҳе ки пешгирӣ мекунад ҳомиладор шуданша. Издатели журнали Playboy Хью Хефнер дар Чикаго якумин клуб мекушояд барои калонсоло. Баъди 2 сол боша дар Олмон якумин бор пайдо мешавад шоп, яъне мағозае ки олатҳои ҷинсии сунъӣ мефурӯшанд. Санге ки дар аввали видео дар бораш гап задем ки 2600 сол пеш баромадагӣ буд, аллакай дар ин вақт дар Олмон чунин мағоза мебарояд ки лекин ба фикрам ки дар инҷа аз санг набудиянд, мумкин аст ки аз резин будиянд, барое ки аллакай замона пешрафта икун. Яъне ки маҳз аз ҳамун замон оғоз мешавад як моддаи нави дигари бозичаҳои ҷинсӣ. Дар парки шаҳри Сан-Франсиско баргузор мегардад фестивали хеле ҳам калон бо иштироки ситораҳои роксароё ва корҳои ишқиву ҷинсиву ва дигар паданалатиҳо. Ва каме баъдтар ин фестивала бозам даҳшатноктар мекунад иштироки ҳамҷинсгарову нармодаҳову гирен қабул мкунед ЛГБТ ва дигар рамзияу лангулиу дигарш. Дар охири солҳои 70 ҳаракат мекунанд ки тамоми бетартибиро пешгирӣ кунанд, лекин ҳамаи дар забон буд ва чунин корҳо то ҳолорам ҳастае ки бетартибии алоқаи ҷинсӣ нашава мақсади касалию беморию дигарушу, лекин ҳамаи танҳо ба гуфтанай. Дар амал хеле ки мо медонем ҳолат хеле ҳам даҳшатнок аст. Ва дар охир як факт дига касе ки надона алоқаи ҷинсӣ ҳамчун маводи мухаддир ба ҳисоб меравад бародаро. Эндорфинҳое ки дар вақти алоқаи ҷинсӣ ба вуҷуд меоянд таъсир мерасонанд дар ҳамун ҷойҳои мағзи сари одам ки героин таъсир мерасонад. Дар рӯи ҷаҳон бисёр кишварҳои алоҳидае ҳастанд ки рафторҳои унҳо нисбат ба алоқаи ҷинсӣ гуногун аст. Лекин мо дар умум гап мезанем дар айни замон, дар замони имрӯзаи мо рафтор нисбат ба алоқаи ҷинсӣ чӣ гуна аст. Яъне ки бештари одамо, бештари кишварҳо ҳисоб мекунанд ки агар ки ду одам алоқаи ҷинсӣ байни якдигаришон гузашт, агар ки унҳо розӣ бошанд, и ягон ҷои бадиш надорад. Яъне ки и ба кадом хотир пешбинӣ шудага? Ба хотири бехатарӣ, на ин ки ба хотири одамгарӣ, ман хиёл мекунам. Ва ин он қадар хуб нест. Яъне ки кияю киш мешава имрӯз қати як кас, пага қати дигар кас. Яъне ки беҳтарин қонуне ки ҳеҷ вақт тағйир намешава, ин қонуни динӣ аст. Яъне ки қонуне ки дар дини мо, дар дини ислом астай, ки чӣ гуна пешбинӣ шудагае ки чӣ гуна бояд рафтор кунӣ, зебогиш дар он аст ки ин тағйир намеёбад. Одамизод аз ҳайвон фақат ба шӯрнокиш фарқ дорад. Ақлтона кор фармонен, на ин ки
талаботи ҳайвонӣ қадди зиндагӣ кунед. Фикри ақиқатон дар комментария бинависед бародаро дар болои экран ссилкаи Telegram канал, ссилкаи YouTube канал ва и дута видеоҳои пешинаи дигара фуромӯш накунед тамошо карданша. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.